футболро мо ҳамчун бозии зебо медонем. Аз аввалин бозӣ чанд аср пеш футбол хело тағйиротҳо гузаронидааст то боз ҳам зеботар гаштааст. Ана чанд соли охир бошад, боз иловаю навгониҳо зиёд шуданд. Таъсири технологияи навин ба маротиб назаррас шудааст. имрӯз мо оиди ислоҳоти технология ҳарф мезанем ки дар оянда шоҳид хоҳем шуд. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо кӯмаккоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. аз камера дар тани ҳар футболбоз шурӯъ мекунем. агар шумо ба биниши суханони бозингарон майл дошта бошед, пас ин навгонӣ барои шумост. бале, бо ин намуд камерао шумо метавонед худро баробари футболбоз дар майдон эҳсос кунед. хело ҷолиб, ҳамин хел не? албатта, ин технология дар бозии пеш аз мавсимӣ байни Астон Вилла ва Ньюкасл тест карда шуд. дар он бозӣ Юри Тилеманс ва Бруно Гимараес ин таҷҳизотро дар тан доштанд ва аз ҳарду ҷониб садову муҳит ҷолиб ба назар мерасид. ин бозии дӯстона буд ва он ҷо тест ба хубӣ гузашт. агар он ҳамин хел рафтан гирад, дар мусобиқаҳои бузург низ истифода хоҳад шуд. умедвор мешавем ки аз ҳад намегузаронанду дар тани ҳар як мухлис ҳам ин гуна камераҳоро ҷойгир намекунанд, чунки ҳастанд нафароне ки футболро аз мавқеи мухлисони дар майдон буда тамошо кардан мехоҳанд. оҳиста оҳиста эҳсоси воқеии равиши бозӣ бештар карда мешавад ва онро метавон аз хона низ мисли майдон эҳсос намуд. ин ба он хотир аст ки футбол дар оянда дар ҳақиқати сунъӣ бо ёрии технологияи навин пахш карда мешавад. то куҷо тамошои ин гуна бозӣ ҷолиб мешавад, вақт нишон хоҳад дод. ин навъи пахши бозиҳо имкон медиҳад ки аз ҳар мавқеъ бо дилхоҳ садо ва камера бозиро тамошо кард. ба ҳамин монанд технологияҳои навин дар баскетболу NFL истифода карда шуд ки мухлисон бо хурсандӣ қабулаш карданд. футбол ҳам баробари онҳо рақобат карданро дӯст медорад. мухлисони футбол ҳам ба зудӣ он ҳақиқати сунъиро дар худ эҳсос мекунанд. дар қадами баъдӣ доварон низ бо таҷҳизоти навин муҷаҳҳаз мегарданд. онҳо бояд бо линзаҳои махсус ба майдон бароянд ки ба тамошобин биниши довар ва рафти бозиро пешниҳод мекунад. истифодаи чунин линзаҳо осон ва мувофиқ дар вақти бозӣ мебошад ки нороҳатӣ ба миёд наорад. он метавонад ба довар низ аз қоидавайронкуниҳо хабар диҳад ки ба қарори дуруст баровардан ёрӣ расонад. боварии комил дорем ки доварони премер-лигаи Англия бо хоҳиши зиёд аз он дар бозиҳо истифода мебаранд, чун дар ин чемпионат рақобат шадид буда равиши бозӣ аз дигар кишварҳо фарқ мекунад. бале, ин дуруст аст. ёварони доварон метавонад ки аз роботҳо гарданд. агар шумо аз вар ва линзаҳо дар ҳайрат монда бошед, пас инашро бинед ки чӣ кор мекунад. ин роботҳо аз интеллекти сунъӣ истифода мебаранд ки тӯб ва бозингарро дар ҳолати зарурӣ дида метавонад. ҳар як зарба ва ҳаракати футболбоз бо дақиқияти олӣ пешниҳоди довар карда мешавад. ин маънои онро дорад ки афсайд дигар аз ҷониби шахсе не ё аз ҷониби робот муайян карда мешавад ки дар чунин ҳолатҳо хатогӣ ба таври максималӣ кам карда мешавад. дар ҷоми ҷаҳони соли 2022 мо аз қисман муайян кардани афсайдҳо аз ҷониби роботҳо дар бозиҳо дидем, вале инаш бошад футболро ба сатҳи тамоман дигар мебарорад. акнун қарорҳои аҷиби доварони премер-лигаи Англия ва дигарон оҳиста оҳиста гум мешаванд. мо оиди аз технологияи навин чӣ гирифтани доварону мухлисонро гуфтем, вале бояд бозингаронро низ қайд кунем. таҷҳизоти бадани футболбоз низ нав карда мешавад ки аз ҳаракат ва натиҷаҳои онҳо дарак медиҳад. дастаҳо метавонанд ки суръат, масофа ва қувваи бозингарашонро осон идора кунанд. ин метавонад ҷароҳатҳои ногаҳониро камтар кунад ки ҳолатҳои нохуш сар назананд, чун буданд ҳолатҳое ки футболбоз ҳатто ҷони худро дар вақти бозӣ аз даст додааст. дар Евро 2024 нахуст ислоҳотҳо амалӣ мешаванд ки тӯбҳо дохилашон чипи махсус доранд ва ба қабули қарор кӯмак карда суръати тӯб ва ҷойгиршавии онро нишон медиҳанд. кадом қоидаҳо ба шумо писанд наомад? ҳатман фикратонро дар комментария қайд карда навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.